Салом алайкум ба ҳамаи бародарои ма треки нав аз живои Голша. Ина партофтама баъди ҳамин видео тамошош кунем бародаро. Дастгирия фаромӯш накунед. Зинда бошем бародари ма. Бандае ки гунаҳгорум ҳар рӯз кайф болои кайф мешава фақат курдуд. Ё Аллоҳ, раҳи роста бибар ки 5 вақт намоз бихону фикри ӯра накунем. Я бандае ки мада нахост бина, я бандае ки намехост бина. Неки Аллоҳ меҳрубона мехоҳад диданма, Аллоҳ меҳрубона мехоҳад хандиданма. Ӯ фақат ғаму метаҳад. Аллоҳ ҳидоятам ка Аллоҳ роҳи ростам бар ки нафаҳму гапи ӯра. Почам то қадабарем рӯзои пасту мағзи почамо оҳо чамемуру нарезо нашта ай пушти пацане ки фақат раи каҷ дадо. Ё Аллоҳ ҳидоятам ки нараве ай каҷ и беморӣ мара кадагиай зайбар илгир шидам ай беморӣ табобат нашаванда ишқто ки ҷои бизабира ай бари ман дар дилам ҷо наки ёки моз аз зиёд наки тексои до мардума шишта фарёд наки нагу дӯсташ надорӣ нагу то ози рӯи ӯра я бур Аллоҳра дуо кун сини ӯам. Ё Аллоҳ бандата раи роста ҳидоят мекун нара раи каҷа. Ё Аллоҳ мехоҳма раи роста 5 вақт сури масҷид ёд мекунам рӯзои гузаштагира неки фарёд накунем намешавӣ рафтагира. Аллоҳа мехоҳам ки 5 вақт намоз хонам. Ё Аллоҳ мара раи рост бар. Гӯсур қибла треки нав ба ёди сарнавиштанӣ дарде ки